чӣ тавр мо метавонем энергияи занонаи худамонро боло бардорем? Энергияи занона ин воқеан як нерӯе аст, ки кӯмак мекунад ба зан то зан ором, боэътимод ва ҷаззоб бошад. Вале стрессҳои ҳаррӯза, проблемаҳои рӯзгор, ҳамон чизҳое ки дар гирду атрофи мо мешавад, онҳо сабаб мешаванд, ки мо пурра ин энергияро аз даст медиҳем ва наметавонем онро истифода карда, чунки надорем ин энергияро. Пас чӣ бояд кард? Энергияи занонаро бо чанд роҳҳо мешавад боло бардошта. Яке аз роҳҳои қулай, дастрас ин суҳбат бо занҳои дигар, яъне занҳое ки позитиванд, яъне ки занҳое ки гапҳои хуб гап мезананд, яъне як муҳите ки дар он ҷо занҳо якдигарашонро дастгирӣ мекунанд. Аз ҳисобе ки дар ҷомеа чунин муҳит хеле кам аст, чунки бештари вақт занҳо вақте якҷоя мешаванд, онҳо ба ғайбату ба гапҳои манфию ба гуфтани ахборотҳои манфӣ машғуланд. Барои ҳамин ман тасмим гирифтам, ки ба занҳои ҷомеаамон як имконият пешниҳод кунам ва ман як клуби занона сохтам, ки ин саҳифааш дар инстаграм аст, женский клуб пайванд, ки дар он ҷо занҳо якдигарашонро дастгирӣ мекунанд. Он як муҳити солиме аст, ки ҳар зане ки дохили он муҳит мешавад метавонад куллан зиндагиашонро тағйир диҳад. барои ҳамин агар мехоҳед ки дар ҳамчунин муҳит қарор дошта бошед ва дигар занҳо шуморо дастгирӣ кунанд ва ҳамчунин ман аз эфирҳои ҳарҳафтаине ки мо дорем, аз сторизҳо, аз тамринҳо, агар мехоҳӣ ки аз ин чизҳо истифода кунӣ, ҳатман ба зери ин видео бинавис клуб, ман барои ту силкаро ва ҳамаи маълумотҳои бақияро мефиристам. лайк ва подпискаро фаромӯш накун.